суҳбати имрӯзаи мо дар бораи патенти 3 сола ва амнистия дар соли 2023 мегузарад. Видеоро то охир тамошо кунед, ки аз ҳамаи ин мавзӯъҳо хабардор бошед. ба ҳамагон маълум аст, ки муҳлати амали патент 12 моҳ, яъне 1 солро дар бар мегирад ва муҳоҷири меҳнатӣ маҷбур аст, ки барои тамдид кардани муҳлати амали патенти худ дубора ба мигратсиони центр муроҷиат кунанд. ҳамакнун бо пешниҳоди ваколатдори президент Путин оид ба фаъолияти соҳибкорӣ дар Федератсияи Россия ба МВД, ФСБ ва Вазорати меҳнати Федератсияи Россия пешниҳод карда шудааст, ки муҳлати амали патент аз 1 сол то ба 3 сол дароз карда шавад ва аз тарафи МВД, ФСБ ва Вазорати меҳнати Федератсияи Россия ин пешниҳод қобили қабул гардидааст. ҳамчунин МВДи Россия розигии худро додааст, ки ба шаҳрвандои хориҷӣ патентро дар муҳлати на дертар аз 5 рӯз медиҳад. яъне агар аввал барои тайёр кардани патент аз 12 то 20 рӯз муҳлат мерафт, ҳоло дар зарфи 5 рӯз бояд патентро омода кунанду ба муҳоҷирои меҳнатӣ пешниҳод кунанд. ногуфта намонам, ки ин танҳо пешниҳод ҳаст ва аз тарафи ин мақомотҳои давлатӣ, яъне МВД, ФСБ ва Вазорати меҳнати Федератсияи Россия ин пешниҳод қабул карда шудааст. акнун бояд лоиҳаи қонун таҳия карда шавад ва ба ҳукумати Федератсияи Россия пешниҳод карда шавад ва ҳукумати Федератсияи Россия ин лоиҳаи қонунро баррасӣ мекунад ва мумкин аст, ки дар зарфи 3, 4, 5 моҳ ин қонунро қабул бикунанд ва дар назар гирифта шудааст, ки аз соли оянда муҳлати патентҳо на ба 1 сол, балки то ба 3 сол муқаррар карда шаванд. мавзӯи баррасии амнистия, яъне авфи муҳоҷирон дар соли 2023 низ баррасӣ карда шуд ва дар пешниҳоди ин ваколатдор муқаррар карда шудааст, ки дар ҳоли ҳозир дар Федератсияи Россия камчинии курьерҳо, камчинии сохтмончиён ва ронандаҳои таксӣ ба назар гирифта шудааст ва сабаби асосии оне, ки дар Федератсияи Россия курьер, строитель ва таксист кам шудааст, он аст, ки аксарияташон запрет ва ё выдворение доранд ва барои ҳамин ваколатдори президент ва МВД пешниҳод кардааст, ки баррасӣ кардани имконияти амнистияро дар соли 2023 бинад. дар навбати аввал бояд он нафарони амнистия шаванд, ки 2 ва ё зиёда ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ доранд ва ё бо вайрон кардани тартиби будубош, яъне регистратсия, выдворение шудаанд ё ки запрет шудаанд. ҳамин нафарон эҳтимолият дорад, ки амнистия шаванд. дар назар гирифта шудааст, ки амнистия нисбат ба 300 000 шаҳрванди хориҷӣ, яъне шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон татбиқ карда мешавад. бародарони азиз, ногуфта намонам, ки ин ду мавзӯъ ҳоло танҳо як пешниҳод ҳаст ва аз тарафи думаи давлатӣ, яъне Государственная дума баррасӣ карда нашудааст ва қарори қатъӣ дар ин бора қабул карда нашудааст. ин танҳо пешниҳод ҳаст. барои ин умедвор мешавем, ки аз тарафи думаи давлатӣ ин ду қонун қабул карда мешавад, то ки чанде ҳам бошад шароити муҳоҷирои меҳнатӣ дар Федератсияи Россияро осонтар бигардонад. ин буд мавзӯи имрӯза. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.